дар арафаи таҷдиди 30-солагии иҷлосии 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва рӯзи президент ҷамъияти ҳилоли аҳмари Тоҷикистон иқдоми некеро амалӣ намуд. Кормандони ҷамъият дар вилояти Суғд ба шаҳри Исфара ташриф оварда ба осебдидагони муноқишаҳои охири сарҳадӣ дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон кӯмакҳои пулӣ тақдим доштанд. супоридани маблағи кӯмакпулӣ ба зарардидагон тавассути филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи Орионбонк дар шаҳри Исфара ва ҷамоати диёти Чоркӯҳ сурат гирифта. дар раванди он намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр ва фаъолони ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ширкат доштанд. ҳамагӣ аз ин кӯмакпулиҳо 90 оила аз ҷамоатҳои диёти Чоркӯҳ, Ворух, Сурх, Лаккон, Чилгазӣ ва Кӯлканд ки манзилҳои истиқоматиашон дар натиҷаи муноқишаҳои сарҳадӣ хароб шуда буд, бархурдор гардиданд. қобили зикр аст ки маблағи зикргардида барои харидории маводи рӯзгор ва хоҷагидорӣ масраф карда хоҳад шуд. мо кормандони ҷамъияти ҳилоли аҳмари Тоҷикистон дар вилояти Суғд тибқи супориши роҳбарияти кумитаи марказии ҷамъияти ҳилоли аҳмари Тоҷикистон имрӯз дар филиали Орионбанки ҷамоати Чоркӯҳ ҳозир шудем бо мақсади тақсими маблағҳои пулӣ ки аз тарафи Федератсияи байналмилалии ҷамъиятҳои салиби сурх дар корбарии дуҷонибаи ҳилоли аҳмари Тоҷикистон дар сатҳи кумитаи марказӣ ба мардуми зарардида ки санаи 14 то 17 сентябри соли 2022 сол аз муноқишаҳои сарҳадӣ зарар дидааст ва хонаҳошон пурра вайрон шудааст, маблағи пулӣ тақсим карда истодем. Ин гуна аксияи хайравӣ тақсимоти маблағи пулӣ аз ҷумла дар дигар минтақаҳои ҷамоатҳои шаҳри Исфара оғоз ба итмом расид, яъне ба 252 оилаи зарардида қисман ки зарар диданд аз муноқишаҳои сарҳадӣ 2000 сомонӣ зиёд маблағ аз соби ташкилоти ғайридавлатӣ яъне байналмилалӣ актед дар ҳамкории зичи кумитаи иҷроияи дастгоҳи иҷроияи кумитаи марказӣ ҷамъияти ҳилоли аҳмари Тоҷикистон ҷудо карда шудааст ба итмом расондем. Мана марҳилаи нави оғози тақсимоти маблағи пуле ки ҳамагӣ 5407 сомониро дар бар мегирад дар филиали ҷСК Орионбанки шаҳри Исфараи ҷамоати Чоркӯҳ тақсим мегардад. Имрӯз 70 оила ба ин маблағи пулӣ дастрас мегардад. мо тартиботи тақсимоти маблағи пулиро дар якҷоягӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва дигар як қатор ташкилотҳои давлатӣ ба имзо расонидем ва ведомствое ки тасдиқ карда шуд тибқи қоидаҳои қабулшудаи умумӣ ба мардум дастрас мегардад. ман миннатдории хешро аз мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара, як қатор идораҳои давлатӣ ва шахсоне ки бетараф намуданд дар ин чорабинӣ моро ҳаматарафа дастгирӣ намуданд мерасонанд ва хоҳиши тинҷу осоиштагии мардуми сарбаланд ва мардуми шарафманди Исфараро таманно менамоям. имрӯз дар арафаи таҷлили 30-солагии 16-ум сессияи иҷлосияи ҷумҳурии Тоҷикистон, рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва рӯзи парчами давлатӣ ин иқдом саривақтӣ буд. сокинони деҳоти назди сарҳадӣ кӯмакҳои навбатии ҷамъияти ҳилоли аҳмари Тоҷикистонро бо хушнудӣ ва қаноатмандӣ қабул намуда арзи сипоси хешро ба кормандони ин ташкилоти хайрхоҳ расониданд. аз номи кулли истиқоматкунандаи деҳаи Сомониён пеш аз ҳама ба сарвари мамлакат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳамаи мақомоти давлатии вилояти шаҳру ҷамоат, ташкилотҳои байналмилалӣ, хусусан ба ҷамъияти ҳилоли аҳмари Тоҷикистон дар вилояти Суғд, дар шаҳри Исфара ки аз рӯзҳои аввали муноқиша, аз рӯзҳои 14-16 сентябри соли 2022 ҳамроҳи мо буданд. Мардуми
جابدیدی دی سامانیون بازوقا سر لباس لوازمات گیگینی تامین نمودن منداداری خودو اظهار میکنم. باید تذکر داد که کارمندان و اختیاریان جمعیت هلال احمر تاجیکستان از آغاز مناقشه ها به ساکنان منطقه های نزد مرزی کمک های بشردوستانه رسانیده به ضرر دیدگان در نتیجه حوادث مرزی اخیر در مرز تاجیکستان و قرقیزستان آب نوشاکی، نان، بسته های گیگینی و کمک روانی و اجتماعی را به شخصان آسیب دیده و نیازمند تقسیم نموده بود. هلال احمر تاجیکستان دستگیری خود را به اهالی ضرر دیده ادامه می‌دهد.